Ака Бахтиёр Теҷа. ака Шинофт акара. Давора ман видео кардани ака душмон кардани ака видео кард ку. Ямо ака Бахтиёр ай. шуда ака Бахтиёр саломату чхала акаҷон месавад. Ака Бахтиёр ҷон хуби шериало саломати хуба ака настерет хуба шериало зинда боши азор рамад барои дастгириётон. Бега ки зинда боши Далия ҷон. Ака Бахтиёр ҷон азор рамад ака ҷон барои дастгириё барои сухано падешкотон чуч созӣ мега. Ака чуч хели. Акаҷон месавад шугай хидмат. Саломату чхала ака Бахтиёр. Ина пирзаваи мошин. Ради чуч задам лайк аз чуч ба пеш мега ака Бахтиёр. Лайк аз иқди гав нест акаҷон. Ака Бахтиёр чӣ гуфтани? Ака Бахтиёр зинда боши акаҷон. Худо ба ҳеҷ ками тоз накуна акаҷон. Амин, амин. Амин. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар зинда боши. Зинда боши. Гуди бачаҳо боши. Гирди фарзандотон ҳамашон дар гирди фарзандош боша ҳамашон ҳами кони тамошо мекунад ғарибачо ҳамашон ҳамаям бачаҳои ғарибачаро зури бад дар акаҷон. Зури бад. дороҳои табобатӣ барои ҳар яки мову шумо, самюан барои фарбеҳ шудан, равғани сиёҳдона, эпимедиум наяпаста барои простатит, миноксидил барои ғафз кардани риш, масла хилби барои дарди гурдаҳо, капсулаи сиёҳдона барои тамоми дардҳо ва инчунин мағз барои зиёд кардани алоқа бо ҳамсари худ. маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред бо нархҳои дастрас барои шумо. дастсафка ба тамоми шаҳрҳои Россия равон карда мешавад. барои шумо саломатии хуб хоҳонем.